Ассалому алейкум ҳамватанони иззатманд. Бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ ва кирдорҳои номатлуб ҳамзамон ҷиҳати тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон барномаи криминалии ахбори Вазорати корҳои дохилӣ бо рӯйдодҳои ҷиноятии ҳафтаи охири кишвар пешкаши шумо мегардад. Бо шумо дар студия мо Рухсор Таваллузода. дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ки бо маҳорату малакаи баланди касбӣ аз ҷониби кормандони Раёсатии Мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашъадори Вазорати корҳои дохилӣ амалӣ карда шуд, як шабакаи интиқолдиҳандаи воситаҳои нашъадор ошкор карда шуда ба фаъолияти ҷинояткоронаи онҳо хотима бахшида шуд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. новобаста аз доир намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ оиди пешгирии ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо дар байни ҷавонон ҳанӯз ба мушоҳида мерасад, ки бархи ҷавонон ҷойи омӯхтани илму дониш ва интихоб намудани роҳи дурусти зиндагӣ ба ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин даст мезананд. дар аввали моҳи июни соли ҷорӣ кормандони Раёсати Мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунӣ маводи нашъадори Вазорати корҳои дохилӣ ба дастоварди бобарори оперативӣ дар самти гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ноил гардиданд. аниқтараш 3 нафар ҷавон бо ҷурми ғайриқонунӣ нигоҳ ва ба муомилот баровардани воситаҳои нашъадор боздошт ва аз онҳо наздики 50 килограмм воситаҳои нашъадори афим ва ҳашиш мусодира карда шуд. коркарди ахбороти оперативӣ дар самти мусодираи маводи мухаддир кормандони Раёсати мазкурро муваффақ гардонид, ки ба қасди нашъаҷалобии нашъаҷалобон, ки ҳар се сокинони шаҳри Ҳисор Бобоев Шоҳрух соли таваллудаш 2000, Юсупов Муҳиддин соли таваллудаш 1995 ва Умаров Фаридун соли таваллудаш 1993 мебошанд ва ҳар се гумонбарон гузаштаи доғдори ҷиноятӣ доранд, садди устувор гузошта ба гардиш ва муомилати он нуқта гузоранд. зимни аз назаргузаронии махфигоҳи гумонбарон, ки дар қабристони деҳаи Ҳафтепаи шаҳри мазкур ҷойгир буд, 49 килограмму 500 грамм воситаҳои нашъадори нави афим ва ҳашиш дарёфту мусодира гардид. маврид ба зикр аст, ки роҳбарии ин гурӯҳро нашъаҷалоби байналмилалӣ Бобоев Шоҳрух ба уҳда дошта, воситаи нашъадорро аз шиносои нашъаҷалобаш, ки шаҳрвандони Афғонистон мебошанд, ба воситаи закладка аз махфигоҳи дар ҳудуди ноҳияи Ҷайҳун ба даст оварда ба шаҳри Ҳисор интиқол доданд. ман бо ҳамроҳии ду ҳамаслакам аз махфигоҳи ноҳияи Ҷайҳун маводи нашъадорро гирифта ба воситаи мошин шевролет ба шаҳри Ҳисор интиқол додем. дар махфигоҳи ҷамоати Ориён деҳаи Ҳафтепа пинҳон намудем. ҳангоми воситаи нашъадорро ба фурӯш баровардан моро кормандони милитсия дастгир карданд. як пакет калон буда дастиш гида мошини ма 6 так гирифтем, чӣ кардем шо ҳай када рафтем ки ака ҳай ки чораи халай гузаштем ҳам ки фромад дар мошини худи 6 рафт ака гуфт ки хай баъд мебинем та гуфт я $500 $1000 метем та. ҳамзамон қайд карданем, ки Бобоев Шоҳрух новобаста аз он ки дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дошт, боз кирдорҳои ҷиноятии худро идома дода ба интиқол ва муомилати ин бори марговар даст задааст. ёдовар мешавем, ки нашъаҷалобӣ кирдори ба ҷомеа хавфнокест, ки на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар тамоми дунё бар зидди он мубориза мебаранд, то ин ки ҳаёту саломатии насли инсоният ҳифз карда шавад. вобаста ба далели ошкоргарда нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти он идома дорад. мақсад аст ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани содиркунандагони ҷиноят дар баробари ислоҳи онҳо, инчунин пешгирии содиршавии чунин ҷиноятҳо дар байни ҷавонон мебошад. кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ як нафар гумонбарро бо ҷурми фурӯш ва паҳни воситаҳои нашъадор боздошт намуданд. ҳамкоронамон оиди кирдорҳои ҷиноятӣ боздоштшуда гузориш таҳия намуданд. истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ бо мақсади хариду фурӯши воситаҳои нашъадор ба ҳусули нави фаъолияти гурӯҳҳои нашъаҷалоб табдил ёфтааст. аз рӯи ахбороти оперативӣ кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ як шабакаи паҳнкунандаи воситаҳои нашъадор, ки дар ҳудуди пойтахт бо истифода аз WhatsApp ва Telegram ба фурӯши ин маводи заҳрогин машғул буданд, таҳти коркардҳои оперативӣ қарор дода шуданд. дар натиҷа ҳамчун гумонбар Валиев Ризвон соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ дастгир карда шуд. санҷишҳои кормандони милитсия собит намуд, ки номбурда ҳабҳои экстазӣ, воситаҳои нашъадори навъи метамфетамин ба истилоҳ кристалл, кокаин, метадон ва хлорметкатинон ки навъҳои ниҳоят сахттаъсири воситаҳои нашъадор ба шумор мераванд,
дар ҳаҷми калон қабул намуда онҳоро ба қисматҳои хурд тақсим ва тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба истилоҳи гурӯҳҳои нашаҷаллоб закладка намуда ба фурӯш мегузоштааст. ман бо шахсе шинос шудам, номаш Азам, бо кличкаи Азам, номаш Муҳаммад бо шинос шудам. ӯ аз тарафи Россия, Федератсияи Россия ба ман моддаҳои таблеткаҳо роӣ мекард. таблеткое ки ба ман фиристода буд, ман гирифта мебурдам, таги мақсад знакҳо, пешходҳо мемондам, закладка карда ба вай мефиристам сураташро. иноро ҷавоно истифода мебаранд, бачаҳо ё духтаро, ҷавоно ҳамина истифода мебаранд. гумбаршаванда Валиев Ризвон бо мақсади пинҳон намудани воситаҳои нашадор аз қуттии хамираи дандоншӯӣ истифода намуда ба таври махсус воситаҳои нашадорро ҷойгир ва пинҳон мекард. зимни кофтуков ҳамзамон аз Валиев Ризвон 67 адад бастаҳои селефанӣ воситаҳои нашадори махсус омода карда шуда ва ҳабҳои экстазӣ дарёфту мусодира карда шуданд. воқеан таъсири воситаҳои нашадори кокаин ва метамфетамин ба рӯҳу равони истеъмолкунандагони ин маводи заҳрогин ниҳоят вазнин ва харобкунанда аст. қобили таассуф аст ки баъзе аз ҷавонон бо мақсади кайфияти яклаҳзаина аз он истеъмол намуда худро ба дарди мушкилдавои нашамандӣ гирифтор, дар ҷамъият беобрӯву шармсор ва пайвандону фарзандони худро сарафкандаву хорузор мекунанд. ин мушкилоти изтиробангез ҳар як нафарро водор месозад то дар пешгирии истеъмол ва панҳшавии воситаҳои нашадор саҳмгузор бошанд. бо назардошти ҳолатҳои мазкур айни замон Валиев Ризвон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот дар ин самт идома дорад. милисияи вилояти Хатлон низ як ҷавони 19-соларо барои содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир намуданд. ин чапдаст дар содир намудани 6 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар буда, асосан аз дохили мағозаҳо маблағҳои савдогаронро тасарруф намудааст. полковники милисия Офоқи Қодириён оиди кирдорҳои ҷиноятии гумонбар гузориш таҳия намудааст. дар доираи баргузории чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милисияи Хатлон як нафар ҷавони 19-сола дастгир гардид, ки танҳо бозору бонкҳоро мавриди дуздӣ қарор медодааст. дастгиршуда Буронов Парвиз Урозалиевич соли таваллудаш 2006 буда, дар 5 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад, ки ҳамаи ҷиноятҳои дуздиро бо ниқоби пӯшида содир намудааст. чунончи дастгиршуда Буронов Парвиз аввалҳои моҳи июни соли равон бо мақсади тасарруфи амволи ғайрвориди бозори фаровони шаҳри Бохтар гардида, аз дукони фурӯши ангуштариву гӯшвораҳои шаҳрванд Гулова Мария тариқи кушодани дари дукон маблағи 3000 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. ҳамзамон шабона санаҳои 14 ба 15 июни соли ҷорӣ вориди бозори Ҳоҷӣ Шариф шуда, аз дорухонаи шаҳрванд Мирзоев Шодмон бо роҳи шикастани тиреза вориди он гардида 1000 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. ном бурда дар идомаи амалҳои ҷинояткорона бо ашёи оҳанин дари даромадгоҳи маркази хизматрасонии ташкилоти амонатии қарзии ҳуморо зада шикаста, баъди ворид гардидан маблағи 80860 сомонӣ ва $150 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дастгиршуда Буронов бо ин ҳама қаноат накарда, ҳамон шаб бо ашёи оҳанини бо худ доштааш дари даромадгоҳи маркази хизматрасонии Коммерсбанки Тоҷикистон воқеъ дар бозори Ҳоҷӣ Шарифи шаҳри Бохтарро шикаста ғайриқонунӣ вориди бино гардидааст, ки дар ин ҳолат таҷҳизоти техникии хабардиҳанда ба кор медарояд. баъди шунидани садои таҷҳизоти худкор ҷиноятро ба анҷом нарасонида тарки ҷои ҳодиса намудааст. бо ба рӯи кашидани ниқобу пинҳон намудани чеҳраи аслии худ номбурда гумон дошт, ки кирдорҳои ҷинояткоронааш пинҳон мемонад. бихабар аз он ки дар ҳама ҳолат парда аз рӯи ҳама ҷиноятҳо кушода шуда, нафарони ҷиноятпеша назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт. айни замон нисбати дастгиршуда Буронов Парвиз тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, чорабиниҳои тафтишотӣ идома доранд. ҳар як амали ноҷо дер ё зуд ошкор гардида, оқибаташ сархамию бадномӣ аст.
ҳамин гуна сарнавишт нисбати гумонбаршуда сокини 35 солаи шаҳри ваҳдат гардид ки чанд рӯз қабл аз дохили яке аз масҷидҳои ноҳияи кушониён чанд адад қолинҳоро тасарруф намуд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. дузди як амали нангину нафратовар ва нафароне ки ба ин намуди ҷиноят даст доранд барои ҳамеша назди ҷомеа сархаму шарманда мегарданд. мутаассифона баъзан нафарони ҷиноятпешаву фурсатталаб барои амалӣ сохтани ниятҳои нопоки худ даст ба содир намудани ҷиноят мезананд. кормандони милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кушониён дар асоси ариза ва муроҷиати масъулини масҷид оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани қолинҳо ва гӯшаҳои деворӣ бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷиноятро ошкор ва содиркунандаи онро боздошт намуданд. дузди дар масҷид ки дар бовари мардум хонаи худо ва ҷои муқаддас унвон мешавад амали ба маротиб нангинтар аст. муайян карда шуд ки сокини 35 солаи деҳаи наврӯзи шаҳри ваҳдат ки гузаштаи доғдори ҷиноят дораду қаблан 2 маротиба бо моддаҳои 247 ва 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд шудааст, такроран даст ба содир намудани ҷинояти қасдона задааст. санаи 13 июни соли равон шаҳрванд ҳамроҳи Сино Аббос Салиевич соли таваллудаш 1990 тариқи пинҳонӣ бо мақсади дуздӣ вориди масҷиди ҷомеаи панҷвақтаи меҳрқанди ноҳияи кушониён гардида аз он ҷо 2 адад қолинҳои гуногун ранг ва 3 адад гӯшаи деворӣ дар танашон навиштаҷотҳои бо ҳарфҳои арабиро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. дар ҳолати рецидиви содир гардидани ҷиноят аз ҷониби Ҳамроев ҷавобгариашро дар назди қонун вазнинтар намуда ӯро мебояд баҳои кирдорҳои содир намудаашро пардозад. айни замон дастгир шуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кушониён нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 банди веи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кирдори ба ҷомеа хавфноки 2 нафар гумонбарро ки дар бозори Корвон ба дуздии ҷавоҳироти тиллоӣ машғул буданд боздошт намуданд. вобаста ба чапдастиҳои боздоштшудаҳо гузориши навбатиро тамошо кунед. бозори Корвон ки яке аз маконҳои пуродам аст, содиршавии баъзе аз ҷиноятҳои дуздӣ низ ба қайд гирифта шуда дар натиҷаи баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт афроди ҷиноятпеша дастгир ва ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандон ҳифз карда мешаванд. аз ҷумла дар натиҷаи санҷишҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ Холбоев Муҳаммад Амин соли таваллудаш 2000 ва Шарипов Шаҳзода соли таваллудаш 1993 сокинони шаҳри Турсунзода дастгир карда шуданд. дар натиҷаи тафтишоти пешакӣ муайян гардид ки ин 2 нафар бо маслиҳати пешакӣ дар ҳудуди бозори Корвон ба дуздии молу мулки арзишманди шаҳрвандон машғул буданд. аз ҷумла санаи 9 майи соли ҷорӣ худро ҳамчун харидор муаррифӣ намуда аз дукони ҷавоҳирот ки ба соҳибкор Сабзаев тааллуқ дорад як адад гарданбанди тиллоиро пинҳонӣ рабуданд. чуноне аз навори камераҳои назоратӣ дида мешавад Шарипова Шаҳзода гарданбанди тиллоиро гирифта дар ҷайби худ пинҳон месозад. номбурда бо ин амали ҷиноятии худ ба ҷабр дида дар ҳаҷми 20 000 сомонӣ зарари молиявӣ расониданд. Корвон даромада ба ҳамроҳи Муҳаммад Амин ай корвон нархаш 20 000 сомон сепичка гирифта мо бо ҳамроҳи Шаҳзода аз бозори Корвон баромадем, бозори шаҳри Турсунзода рафта сепичкаро бо нархи 14 000 сомон фурӯхтем. воқеан ҳар амалеро подошест. акнун ин 2 нафар гумонбаршударо мебояд вобаста ба кирдорҳои ҷиноятӣ содир намудаашон дар назди қонун ҷавоб гӯянд. айни замон гумонбаршавандагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҳамдиёрони азиз, табиист ки ҳадафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва волояти қонун дар кишвар аст. дар ин сурат дилхоҳ сокини кишвар метавонад бевосита саҳмгузор бошад. аз ин лиҳоз дар сурати сар задани ин ё он ҳодисаву воқеа телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21-ро фаромӯш насозед. хайр, тансияту хонобод бошед.